ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар назди Хитой бозор қарор дорем. Аз ин тараф старый аэропорт ва роҳ ба сӯи худи фурудгоҳ, аз ин тараф бошад мебелни ва роҳ ба сӯи текстил. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар инҷо боғчаи кӯдакона мешавад ва худи бинои истиқоматӣ аз 9 ошёна иборат аст. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар 7 ошёнаш ҷойгир мебошад. Ду лифт аст дӯстони азиз, худи подъезд, лестничная площадка ва ман ҳамин хона мебошад. Хонаи фурӯши имрӯзамон ду хонага мебошад бо масоҳати 72 метри квадратӣ. Наворимона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. ҳаммом, ҳоҷатхона, ошхона, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва инҷо ҷои хол. ҳаммом дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ, ҳаммом, ҳоҷатхона, коридор ва ошхона тёпли пол доранд. Ҳар ҷое ки кафел кардагӣ, ҳамаи ҳамин ҷойҳо тёпли пол доранд. дар инҷо чӣ хелек мебинед як холи калон ва ин бошад трубҳои кондитсионер, яъне ҷои кондитсионер тайёр аст. ҳамин холи калонам тёпли пол дорад дӯстони азиз. ва ин ошхона мебошад дӯстони азиз. хотиррасон мекунем ки кухни гарнитура соҳиби хона аз ҳисоби худашон часпонда ба харидор месупоранд дӯстони азиз. харидор бошад ранг, яъне цвети ҳамин кухни гарнитура интихоб мекунанд. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз, хона дар минтақаи хуб ҷойгир аст, дар маҷмаи истиқоматӣ беҳтарин қарор дорад, чунки дар назди ҳамин маҷмаи истиқоматӣ боз мактаб аст, садик аст, боз дар наздаш айни замон сохтмони як маркази савдои бузург рафта истодааст. бо транспортам мушкилӣ нест, дар байни фурудгоҳ ва текстил қарор дорад дӯстони азиз. ҳам аз тарафи фурудгоҳ роҳ аст, ҳам аз тарафи текстилам роҳ аст дӯстони азиз. бениҳоят минтақаи хуб мебошад. маҷмаи истиқоматии нави замонавӣ. нархи хона бошад 638 000 сомонӣ, 58 000 доллар. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. ман ҳамин дӯстони азиз мактабе мебошад ки дар қафои маҷмаи истиқоматӣ сохтагиянд, дар назди ҳамин хона ҷойгир аст. мактаби нави замонавӣ мебошад ва чӣ хеле ки мебинед ҳамаи раҳҳо асфальт кардагӣ. ин наворро ба мо соҳиби хона равон карданд.